салом алейкум дӯстони азиз, рӯзи ҳамагӣ ба хайру шодӣ бошад. Шумо дар канали Фирӯз FL қарор доред ва имрӯз мавзӯе ки барои шумо омода кардаем ин аст ки барои чӣ дар зиндагии одамон дигаргунӣ рух намедиҳад. Сабаби асосии дигар нашудани зиндагии шумо, сабаби асосии ба он чизе мехосаатон нарасидани шумо дар чӣ аст? ва имрӯз ана ҳамин мавзӯъро баҳс менамоем ва биёед ман мехоҳам ки аз шумо хоҳиш кунам ки кадоме аз шумо чӣ фикре дошта бошед оиди ана ҳамин мавзӯъ айни ҳол дар комментария нависед, ба канали мо подписатсия намоед, лайкро зер кунед ва агар наворҳои канали мо ба шумо писанд омада бошад ба дӯстони худ равон намоед. Инак шурӯъ менамоем. сабаби асосии дигаргун нашудани зиндагии одамон дар он аст ки онҳо худашон дигар намешаванд. медонед азизони дил, як шахсияти бузург чунин мегӯяд ки агар шумо хоҳед ки даромаде ба даст биёред ки то имрӯз ба даст наоварда будед, шумо бояд шахсияте шавед ки то имрӯз шумо ана ҳамин шахсият набудед. яъне барои даромади ба даст овардан, даромади калон ба даст овардан шумо бояд ки дигар шахсият шавед. яъне чӣ хел? худованд худаш дар Қуръони Карим мефармояд ки мо ҳолати бандаҳоямонро иваз наметунем то он даме ки онҳо худашон иваз нашаванд. агар шумо мехоҳед ки дар зиндагиятон дигаргунӣ рух диҳад, шумо бояд ки аввалин дараҷа худатонро иваз намоед. шумо бояд ки аввалин дараҷа шахсияти худатонро иваз намоед. барои ана ҳамин сабаби асосии дигар нашудани мову шумо, сабаби асосии дигар нашудани зиндагии мову шумо ин мушкилӣ дар шахсияти ҳар яки мову шумо дӯстони азиз пинҳон аст. барои ҳамин ман мехоҳам барои шумо як сирро хотиррасон намоям ки муваффақ шудани одамон вобастагӣ дорад аз тарзи фикронии онҳо. тарзи фикронӣ камбағал мешавад ё ин ки миёна мешавад ё ин ки сарватманд мешавад, бой мешавад. агар тарзи фикронии шумо сарватманд бошад, шумо дар зиндагӣ муваффақ мешавед. ва бинед, фикронии шумо аз кадом ҳолат оҳиста оҳиста тарбия меёбад? аз куҷо пайдо мешавад фикронии камбағал дар шахсият? аз куҷо пайдо мешавад фикронии миёна ва ё ин ки фикронии бой? ҳамаи ин тарбият меёбад дар мо аз овони кӯдакӣ, аз ана ҳамин атрофиёни мо. бинед дӯстони азиз, агар атрофиёни шумо ҳамааш шахсони нивдашти бошанд, дар зиндагӣ соҳиби ҳичи набошанд, ё ин ки шахсоне бошанд ки доим шуморо аз роҳ мезананд, ягон идея ба онҳо пешниҳод мекунед, ба шумо бовар надоранд, шумо ҳеҷ гоҳ дар гирду атрофи ин гуна шахсон пешравӣ карда наметавонед. барои чӣ? барое ки онҳо шуморо доим ба поён мекашанд. ва боз ҳаст шахсиятҳое ки онҳо худашон фикронии бой доранду ҳангоме ки шумо дар гирду атрофи онҳо ҳастед ва ба онҳо ягон идеяи худро пешниҳод менамоед, ягон фикри олии худро пешниҳод менамоед, онҳо доим ба шумо бовар доранду шуморо чӣ кор мекунанд? дастгирӣ мекунанд то ин ки дар зиндагӣ шахси муваффақ бошед. ва боз дуюм ана ҳамон китобе ки шумо мехонед. агар шумо китобое хонед ки дар бораи муваффақ шудан бошанд, дар бораи саргузашти шахсони муваффақ бошад ки чӣ гуна рӯзҳои душвор аз сар гузарондааст, шумо албатта ки дар зиндагӣ шахсияти муваффақ мешавед. аммо шумо китобое хонед ки тамоман дар пешрафти шумо, дар пешрафти шахсияти шумо ягон роле намебозад, албатта ки чӣ? ҳеҷ чиз пешравӣ намешавад. агар шумо хоҳед ки натиҷаи дигар гиред, результати дигар гиред, шумо бояд ки корҳои дигар анҷом диҳед. бинед, одамо имрӯз корҳои дирӯзинашонро анҷом медиҳанд ва бо боварӣ доранд ки результати олӣ мегиранд аз результати имрӯзада гирифта. не, ин хел намешавад. шумо агар хоҳед ки результати дигар гиред, яъне результати беҳтару хубтар гиред, шумо бояд ки аввалин дараҷа амалҳои беҳтару хубтарро анҷом диҳед. боз як шахсияти олии дигар як сухани хуб дорад, мегӯяд ки миллионер шудан осон аст. ана ҳамон шахсияте ки миллионро ба даст мебиёрад, ана ҳамон шахсиятро дар худ тарбия кардан душвор аст. мо шумо бояд ки одатҳое дошта бошем ки моро кӯмак кунад то ин ки дар зиндагӣ муваффақ шавем, ё ин ки одатҳое ки дар зиндагӣ сари роҳи моро мегирад барои муваффақ шудан ва моро ба поён мекашад. хуб фикр кунед азизони дил ки дар кадом гурӯҳи одамон шумо қарор доред, атрофиёнатон чӣ гуна аст ва шумо чӣ гуна фикронӣ доред. ба ҳаматон муваффақият, бурдборӣ, баракати корро хоҳон ҳастам. саломат бошед.